ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чанд соат пеш ташкилоти ACA дар саҳифаи худ расман номи ҷангвароне ки дар турнири ACA 153 соҳиби бонус шуда нашр карданд ва дар ин рӯйхат ду ҷангвари тоҷик Фаридун Одилов ва Анис Ёқубов ба қайд гирифта шудааст. ба ҳар дуи ҷангварони тоҷик барои фавран ба анҷом расонидани муҳориба $5000 бонус доданд. ин дӯстон пулҳои коркардаи онҳо нест, танҳо бонус барои финиш аст. ва мо барои ин чиз боз як маротибаи дигар Фаридун Одилов ва Анис Ёқубовро табрик мекунем. суханҳои ҳар дуяшон баъди муҳориба дар канали мо баромадагӣ аст. касе ки тамошо кардагӣ набошад дар омада тамошо кунед. ссилкааш ҳозир дар кунҷи рости экранҳои шумо мебарояд. аммо боша мегузарем ба дигар хабарҳо. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири Bellator 292 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки дар ин турнир ду ҷуфти гран-прии вазни сабуки Bellator вомехӯранд. чемпион Усман Нурмагомедов зидди ветерани Bellator Бенсон Хендерсон ва ду топови ҷангвар Тофиқ Мусаев зидди Александр Шабли. биёед муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. Usman took the title Bellator 288 back in November with a dominant unanimous decision victory, his first title defense tomorrow night. Both of our fighters bringing 18 of their wins by submission. хотиррасон мекунем ки турнири Bellator 292 шаби 10 ба 11 март дар Калифорния баргузор мегардад ва аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. аз ссилкаи телеграм бошад дар описани ҳамин навор. ситораи UFC Шон Омели дар муҳорибаи рейтингии вазни худ ки байни Пётр Ян ва Мераб Двалишвили баргузор мегардад прогнози худро дод. ба назари ман дар умум Пётр ҳамчун ҷангвар сахттар аст. Мераб ҷангвари хеле хуб аст, аммо ба назари ман ӯ малакаҳои кам дорад. лекин ба ҳар ҳол бо ҳамон малакаҳои доштаи худ ӯ дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад. прогнози расмии ман чунин аст. фикр мекунам ки ин муҳориба не, балки ҷанги ҳақиқӣ мешавад ва ман ғолиб Пётр Янро интихоб мекунам. фикр мекунам ки ӯ дар панҷум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст меорад, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Пётр Ян ва Мераб Двалишвили аллакай шаби 11 ба 12 март баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд. дӯстон, худи шумо дар ин муҳориба киро ғолиб мебинед? метавонед дар комментария фикротонро нависен. чӣ гуне ки аллакай бисёриҳоятон медонед дар саҳифаҳои иҷтимоӣ наворе баромадааст ки дар он навор Ҳамзат Чимаев баъди вохӯрӣ бо як ятим духтар эҳсосотҳо ва ашкони чашмони худро дошта натавонист. онҳо оиди чӣ гап заданд ва барои чӣ ин духтарча гирья кард аз худи ӯ пурсон шуданд ва ҷавоби ҳамон духтарча чунин буд. мо якҷоя аксгирӣ кардем ва ман ба ӯ гуфтам ки ташаккур барои ҳамаи корҳоятон, ҳама он корҳое ки шумо мекунед ва шумо барои мо намуна ҳастед. ба шумо барор хоҳонам. худо ба шумо ғалабаро насиб кунад. вақте ки ман ин суханҳоро гуфтам гирьяам омад ва дар чашмони ӯ низ ашк ҷорӣ шуд. ман аз хурсандӣ гирья кардам, чунки ӯро аз пеш дида тавонистам, гуфтааст Ясмина Хозуева. ва дӯстон, ин навор дигар тарафи Ҳамзат Чимаевро нишон дод. ҳамаи мо шумо ӯро ҳамчун ҷангвари бераҳм мешиносем ки доимо бо рақибони худ занозанӣ мекунад ва дар муҳорибаҳои худ хеле бераҳмона меҷангад. аммо дар ин навор мо шумо дида тавонистем ки чӣ гуна Ҳамзат инсони бораҳм ва ғамхор аст. аз рӯи овозаҳо Ҳамзат Чимаев муҳорибаи навбатии худро бояд ки дар вазни миёна зидди чемпиони пешина Роберт Уитакер гузаронад. ҷангвари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов ки дар турнири ACA 153 ҳамчун меҳмони қадрдон даъват шуда буд, баъди турнир интервю дод ва гуфт ки муҳорибаи навбатии худро баъди моҳи Рамазон гузаронидан мехоҳад.
ҳамчунин лоиқ гуфт ки хуб мешавад агар ки тобистонӣ ба ӯ ва ба Нурулло дар Абудаби муҳориба диҳанд, то ин ки онҳо якҷоя баромад кунанд ва то ин ки мухлисони тоҷик ба он ҷо омада мисли турнири имрӯза онҳоро дастгирӣ кунанд. ва дӯстон, дар ҳақиқат хеле хуб мешуд агар ки ташкилоти UFC ба ҳар дуи онҳо муҳориба дар Абудаби медоданд. боварӣ дорем ки бисёри мухлисони тоҷик ба он ҷо рафта лоиқ ва Нуруллоро дастгирӣ мекарданд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст. чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд. барои ин чиз худи ма кафолат медиҳам ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунанд. агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занен, шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинен ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрепитшуда.